ба номи худованди бахшояндаи меҳрабон. хоб яке аз неъматҳои бузурги Аллоҳ барои инсон аст. агар хоб намебуд, инсон наметавонист қувваи ҷисмонӣ ва рӯҳии худро барқарор намояд. аллоҳ хобро сабаби оромӣ, истироҳат ва таҷдиди нерӯи инсон гардондааст. дар Қуръони Карим омадааст, ки Аллоҳ шабро барои оромӣ ва хобро барои истироҳати бандагон қарор додааст. ҳангоми хоб ҷисм аз хастагӣ раҳо мешавад, мағзи сар истироҳат мекунад ва инсон барои рӯзи нав қувва мегирад. хобинӣ низ як қисми зиндагии инсон аст. қариб ҳар шахс дар вақти хоб рӯёҳо ва манзараҳои гуногунро мебинад. баъзе хобҳо натиҷаи фикру андешаҳои рӯзмарра мебошанд. баъзеҳо аз орзуву эҳсосоти инсон пайдо мешаванд. аммо дар ислом хобҳо ба чанд намуд ҷудо мешаванд. якум, хоби нек аст, ки метавонад башорат ва хушхабар аз ҷониби Аллоҳ бошад. чунин хобҳо одатан ба инсон оромӣ ва хушҳолӣ мебахшанд. дуюм, хобҳое ҳастанд, ки аз фикру хаёл ва корҳои ҳаррӯзаи инсон сар мезананд. ин гуна хобҳо маънои махсус надоранд. сеюм, хобҳои нохуш мебошанд, ки метавонанд аз васваса ва тарсо бошанд. пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам тавсия доданд, ки инсон баъди дидани хоби бад аз Аллоҳ паноҳ талабад ва онро ба ҳар кас нақл накунад. таъбири хоб илмест, ки барои фаҳмидани маънои баъзе рӯёҳо истифода мешавад. дар таърихи ислом ҳазрати Юсуф алайҳиссалом бо донистани таъбири хоб машҳур буданд. дар Қуръони Карим қиссаи таъбири хобҳои онҳо зикр шудааст. аммо бояд донист, ки ҳар хоб таъбир надорад ва ҳар кас ҳаққи таъбири хобро надорад. аз ин рӯ инсон набояд тамоми зиндагӣ ва қарорҳои муҳими худро ба хоб вобаста кунад. хоб метавонад нишонае бошад, аммо раҳнамои асосии мусалмонон Қуръон, суннат ва ақли солим мебошад. пас хоб неъмати бузурги Парвардигор аст. бояд барои ин неъмат шукргузор бошем. одоби хобро риоя кунем, бо таҳорат бихобем, дуоҳои пеш аз хобро бихонем ва ба Аллоҳ таваккал намоем. худованд ҳамаи моро аз хобҳои нек ва рӯёҳои хайр насиб гардонад.